ассалому алайкум акай Фахриддин. Акай Фахриддин, ман як шаҳрванди Тоҷикистон ҳастам. Дар шаҳри Москва зиндагӣ мекунам, кор мекунам. Ҳамин як мо ба уборкаи хонаҳо машғулем, квартираҳои як шаҳрванди Тоҷикистон ки ҳамин квартираҳоро мегуфт ремонт кунед. Мо ҳамчун як ҳамватан гап мезадем. ҳамин сол гуфт ки Тоҷикистон мерам. Ман гуфтам додарҷон, аммо Тоҷикистон мери, айму хонаи ман я салафан либосот метиҳан, ҳамуро биёр мадабте. Хулоси гап ки омад моҳи май, рӯзи 8 май ҳавай сумкара гирифт. 1000 сомона духтарчам либос харида дод. Ина акай Фахриддин ай ҳамин 6 июн худша нимта гум кард. Чанд бор занг задам, гуфтам бачаам либосҳои маро куҷо кади? Апа ина омадам дар граница як ҳафтаи маҳкамам кардиян. 10 сол пеш документам алиш карда будам. Ина бо гаштам рафзодам. Хай гуфтам ман посилкара ягон шофёри границаро бите то Москваро мерасонанд. И хелам гӯшмо накард. Бо чанд бори дига занг задам, писанд накард. Инами охирон бор гап задам, апа пага бачатон биёя, ман метиҳам. Ман ай қишлоқи Нилу, хона 148. Бачам рафт қишлоқи Нилуро полни кофт. ҳамун хона рафт, гуфтанд ки не, кампини модараш баромадааст, гуфтааст ки не, неста, иҷодаи хеле одам зиндагӣ намекунад. Хай ака инами бо баъди бо занг задам, гуфтам ки ҳамун сеткаи маро дар ягон маршруткаи газеле роҳӣ кун. пага саҳар соати 5 гуфт ман роҳӣ мекунам ба газел. Занг задам, бачаам ҳамрӯз кор нарафт. Гуфт равм сеткаи либосҳои чама гирам. Зангш мезанам, мега не, ман роҳӣ накардам. Бегоҳ бачи тағом Курск меравад, ҳамун ба тем барад. Бача, гуфтам ҳеҷ кас либосҳои маро наде. Илтимос ба ҳамун бозори Бияки райони Ҳисора, ай ҳамун ҷое ки гирифти, ҳамун ҷо ё ба ягон маршрутка, ба ягон таксия роҳӣ кун, номерша ба темо мегирем. Не, инами хулоси гап, инами гум кардааст худша. Охир ман либосҳои танамаи маро аламам кардааст ки ман ягон қарздори вай набудам, ягон муттаҳами вай паданалат набудам. охир нахӯ маро тари ахмақ кунам. Ман барои ӯ либос мурдагӣ нестам. Не ки ман мехоҳам ки ҳамин инсона ёведу ман вая публично шарманда кунам ки вай ҳаром дигар димбора ба ягон инсон и корша накунад. Вай дӯз будааст, мо нафаҳмида будаем. Илтимос акай Фахриддин, ҳамин видеоро, ҳамин гапҳои маро дар ягон видео кунбумон. Ман ҳозир номери телефоншо роҳӣ мекунам. ҳамун номери телефонам дар рӯи экран бимонед. дар Митишинский район гуфтанд, дар Москва кор мекарданд, тарафи Пирогова да ҳамҷо квартира. Илтимос ака ҳамира биёвен, ман ира я шарманда кардан дар кор ки дигар ягон инсоно ҳамтари фреб накунад. Мо 10 боро мо дар Тоҷикистон либос роҳӣ кардан, мо 10 боро Москва либос чизе роҳӣ карда бошем. ҳамаи амонатиҳои мо рафта растагӣ и бесоҳиб моро ҳамтари ахмақ карда. Ман мехоҳам ки ира ҷазоша битиҳанд. бачаҳои тоҷик мумкин ира бишиносанд. ман номерошо дар рӯйтон мекунам, дар экранатон бимонед.